дуруд тамошобинони гиромӣ, мухлисон ва ҳаводорони футбол, ҳамаи шуморо даъват мекунем ба тамошои бозии дастаҳои барқчӣ ва хатлон. ёдовар мешавем ки ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор мегардад ва шумо имконият доред ки ин дидорро аз тариқи шабакаи футбол мустақиман тамошо намоед. ва дӯстони азиз, бояд гуфт ки ин акнун марҳилаи дуюми мусобиқоти лигаи олӣ аст ки оғоз гардид ва санаи 19 май, яъне имрӯз ду бозӣ аллакай баргузор мегардад ки ин бозӣ миёни дастаҳои барқчӣ ва хатлон гуфтем дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор дар доираи даври нуҳуми рақобатҳои лигаи олии мамлакат доир мегардад. бозии дигар бошад дар Хуҷанд, миёни дастаҳои Хуҷанд ва Куктош баргузор хоҳад шуд маҳз дар ҳамин вақту соат ва пас он боз замонро метавонед шумо аз тариқи шабакаҳои мо тамошо намоед. инҷо таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати дастаҳо. шурӯъ мекунем аз ҳайати дастаи барқчии шаҳри Ҳисор. дарвозабон таҳти рақами 16 Шорух Қирғизбоев, муҳофизатгарон Ваҳдат Анонов 3, Манучер Сафаров 5, Оятулло Сафаров 22 ва Ҳусейн Нурматов таҳти рақами 18 мебошад. Далер Ёдгоров таҳти рақами 18 гуфтем ва 8 бошад Саид Мухтор Азимов. таҳти рақами 10 Аҳмадҷон Абдуллоев, 6 Муҳаммад Зарифи Абдураҳим, таҳти рақами 7 Абдулмумин Забиров ва 9 бошад Шаҳром Самиев. капитани даста Далер Ёдгоров аст, таҳти рақами 18 ва Ҳусейн Нурматов имрӯз таҳти рақами 2 дар хати муҳофиза бозӣ хоҳад кард. ҳама чиз омода аст дӯстони азиз барои оғози рақобат ва мутаваҷҷеҳ мешавем аз маркази майдон тӯбро футбол бозони хатлон ба бозӣ хоҳанд даровард. садои ушаки довар ва бозиро оғоз кардан футбол бозони дастаи меҳмон. таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба ҳайати дастаи хатлон. дарвозабон таҳти рақами 16 Фатҳулло Бобоев, таҳти рақами 33 бошад Самандар Шарипов, 17 Наимҷон Иброҳимзода, 11 Бахтиёр Қаландаров. кӯшиши аввалини футбол бозони хатлон инҷо барои оғоз намудани ҳуҷум аз канор аст. мебинем ки чӣ гуна Наимҷон хуб бозӣ карда истодааст ва як гузариш аз ҷониби Худоидод Узоқов буд ва идома медиҳем ҳайати дастаи хатлонро. Холмурод Назаров таҳти рақами 44, Мухтор Ортиқов 27, Худоидод Узоқов таҳти рақами 10 ва таҳти рақами 90 бошад Ҷамолиддин Зардиев аст. партофт ва аввалин ҳамлаи дастаи барқчӣ ва Шаҳром Самиев инҷо ба тӯб расида наметавонад, чунки дарвозабони дастаи хатлон Фатҳулло Бобоев дар мавқеи хеш қарор дошт ва ӯ тавонист ки аввалин шуда тӯбро дошта бигирад. таҳти рақами 90 Ҷамолиддин Зардиев, 77 бошад Кароматулло Саидов ва 22 Отабек Каримов. таҳти рақами 15 Парвиз Ахунов аст дӯстони азиз ва капитани дастаи хатлон ин таҳти рақами 11 Бахтиёр Қаландаров мебошад. сармураббии дастаи хатлон Меҳроб Зуҳурбеков ва сармураббии дастаи барқчӣ бошад Мубин Эргашев аст дӯстони азиз. шӯраи дидори имрӯзаи Иномиддин Аҳмадзод ҳастам бо шумо ва таваҷҷӯҳ мекунем ба ситуди доварон. довари марказ Абдурашид Муродов шаҳри Турсунзода, ёварони ӯ Акмал Буриев Турсунзода, Исмоил Нуралиев Нурак ва довари чаҳорум бошад Эркин Мадибоев шаҳри Душанбе. нозири доварон ин Сафармаҳмад Шоимардонов аст ва комиссари дидори имрӯза Субҳон Хоҷамов. ҳуҷуми футбол бозони дастаи барқчӣ аз канор ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. Шаҳром Самиев дар марказ омода буд ки ба тӯб соҳиб гардад. Саид Мухтор ҳамла ҳамоно идома меёбад. зарбаи Аҳмадҷон аз масофаи дур, вале акнун тӯб аз шафати дарвоза аз майдон берун мегардад. аввалин ҳамлаи дастаи барқчӣ имрӯз на чандон бад буд ва зарбаи якум низ зада шуда аз ҷониби футбол бозони мизбон. дар дақиқаи сеюми дидор ва бозам тӯбрабоӣ. Шаҳром дар дохили ҷаримагоҳ сари пои худ истод шудан наметавонад ва тӯбро аз даст доду. резиши борон андаке халал ворид карда истодааст ба рафти дидори дастаҳо, аммо ба ҳар сон бозӣ бо суръати баланд идома дорад. Ваҳдат Ҳанонов тӯб дар хати дифои дастаи барқчӣ аст. Ваҳдат бозам бо тӯб, ирсоли ӯ ба пеш ва аут. тӯб аз майдон берун мешавад. ёдовар мешавем дӯстони азиз ки дар айни ҳол вазъияти дастаи барқчӣ дар ҷадвал на чандон хуб аст ва дар умум агар бигирем дар 8 даври гузашта танҳо як имтиёз ба даст овардааст ин даста ки ин
дар мавсими имсола хеле ҳам натиҷаи бад аст барои дастаи барқчӣ ва акнун маҳз ҳамин аст ки аз дақиқаҳои нахуст футболбозони мизбон талош карда истоданд ки бозии хуби худро нишон бидиҳанд. ҳуҷуми футболбозони Хатлон хеле ҳам партофти хуб буд дар ин вазъият аз ҷониби шумораи 22 Отабек Каримов ба ҷаримагоҳи дастаи барқчӣ, вале бенатиҷа ба анҷом мерасад ин ҳамла. Саид Мухтор дар нимаи майдони хеш наздик ба хатти ҷаримагоҳ бозиро идома медиҳад ва гуфтем ки барқчӣ то ҳол танҳо як имтиёз ба даст овардааст ки он ҳам бошад дар оғози мусобиқот буд ва дар дидори аввал ки бо дастаи Регартадаз бозии барқчӣ бо ҳисоби 0-0 хотима ёфта буд. маҳз як имтиёзро дар ҳамон бозӣ дар даври аввал ба даст оварда буд дастаи барқчӣ ва то ҳол дигар наметавонанд футболбозони дастаи барқчӣ ки аз шикасти рақибон раҳо ёбанд. дар 7 бозии боқимонда ҳамагӣ ба бохт паси сар карданд бозиҳоро халос. дастаи Хатлон бошад то ҷое дар мавсими имсола, гарчанде ки мавсими қаблӣ аз лигаи якум ба лигаи олӣ рохат гирифта буд. ба ҳар сон ин даста дар айни ҳол хеле ҳам натиҷаҳои хуб нишон дода истодааст ва дар зинаи сеюм аст. дӯстони азиз, дастаи Хатлон дар ҷадвал гуфтем ки дар зинаи сеюм аст ва пас аз Истиқлолу Хуҷанд бо 13 имтиёз қарор дорад дар ин мавқеъ ки болотар аз дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш Помир, Регартадаз ва ба монанди дастаҳои Регар ва клуби марказии варзиши Артиш ки хеле ҳам дастаҳои бо таҷриба ҳастанд. дастаи Хатлон тавонистааст ки таи 9 давр ин дастаҳоро дар паси худ гузорад ва пайгирӣ мекунад дастаҳои Истиқлол ва Хуҷандро. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар канори рости хатти ҳамлаи дастаи Хатлон ва дар ин вазъият қоидаи бозиро Наимҷон Иброҳимзода вайрон кард. партофт ба хатти ҳамла, бозам бубинед ки хатти ҳуҷуми дастаи барқчӣ начандон фаъол аст. Манучер Сафаров инҷо рақобатро идома дод ва наздик гардид ба дарвозабон ба Фатҳулло Бобоев. фишорро бубинед чӣ гуна баланд аст аз ҷониби футболбозони барқчӣ. вале дар идораҳои қаблӣ низ дастаи барқчӣ чунин фаъол буд. аз дақиқаҳои нахуст тақрибан таи 15 ё ин ки 20 дақиқа ва баъдан бозиро ба пуррагӣ ба дасти рақиб медод ва дар хатти дифоъ менишаст ки маҳз ҳамин буд боис мегардид ки дастаи барқчӣ ба бохтҳои пайҳам рӯбарӯ гардад. 7 бохт пайҳам дорад дастаи барқчӣ дар мавсими имсола. партофт ба хатти ҳуҷум аз канор буд инҷо аз ҷониби Оятулло Сафаров, вале боз ҳам бартараф мегардад ин вазъият. рақобат дар канори майдон идома меёбад ва бозам тӯбро дар ихтиёр мегиранд футболбозони барқчӣ. дар маркази майдон Ваҳдат Ҳанонов аз канор инҷо шумораи 6 омода аст ки кӯмак намояд. маҳмадзарифи Абдураҳим тавонист ки тӯбро дар ихтиёри дастааш бигирад. Шаҳром қоидаи бозиро вайрон мекунад инҷо Шаҳром ва довари канорӣ дар ин вазъият хеле наздик буд ба ҳолати қоидаи бозӣ вайрон шуда. акнун иштибоҳ Оятулло метавонад ки зарба анҷом диҳад, аммо садирои Оятуллоро гирифтанд. Саид Мухтор зарбаи ӯ аз масофаи дур, вале чунин зарбаҳо ҳаргиз ва ҳаргиз дар ҳолате ки дарвозабон дар мавқеи худ аст наметавонад вориди дарвоза гардад. бозигузории футболбозони Хатлон хеле амолӣ инҷо ба назар мерасад ва Наимҷон Иброҳимзода бозам аз канор талош кард, аммо ӯ муваффақ гашта натавонист. тӯб аз майдон берун мешавад. вазъияти стандартӣ барои шогирдони Меҳроб Зуҳурбеков. тӯб ба канори муқобил ҳаво дода мешавад. ирсол ба хатти ҷаримагоҳ.
бартараф гардид ин вазъият аз ҷониби футболбозони Барқчӣ. Шаҳром Самиев суръаташро баланд мекунад. Шаҳром тӯбро дар ихтиёри хеш мегирад, вале аллакай мавқеи ӯро капитани дастаи Хатлон пур карда буд ва нагузошт ки ҳуҷумро идома диҳад. Капитан Бахтиёр Қаландаров хеле бозии хуб нишон дод дар рақобат бо Шаҳром Самиев ва тавонист ки ин вазъиятро бартараф намояд. Акнун бозам аут аст ба нафи футболбозони Хатлон. оҳиста-оҳиста футболбозони Хатлон низ ба рафти бозӣ ворид гашта истоданд ва бубинед ки чӣ гуна рақобат мебаранд дар маркази майдон. қоидаи бозӣ аз ҷониби Саид Мухтор Азимов вайрон мегардад. инҷо қоида вайронкунӣ бар муқобили Ҷамолиддин Зардиев буд. дар ҳолати такрор мебинем ин чизро бори дигар. бале қоидаи бозӣ вайрон шуд аз ҷониби Саид Мухтор ки акнун бозам капитан Бахтиёр Қаландаров тӯбро ба бозӣ хоҳад даровард. кӯшишҳои футболбозони Хатлон наздик ба хати ҷаримагоҳи Барқчӣ буд ки аллакай бартараф шуд ин вазъият. бозам Саид Мухтор партофт ба Абдулло, ба Аҳмадҷон Абдуллоев ҳамла идома меёбад. хеле ҳам имконияти оли Шаҳром омода аст ки қабул намояд ин тӯбро ва чӣ гуна партофт буд аз ҷониби Манучер Сафаров, аммо дифоъгор тавонист ки ин ҳолатро бартараф намояд. мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳолати такрор. хеле ҳам талоши хуб кард Манучер Сафаров. зарбаи кунҷи аввалин дар дидори имрӯза дар рақобат миёни дастаҳои Барқчӣ ва Хатлон ба нафи футболбозони Барқчӣ аст. Далер Ёдгоров аз канор омода аст ки тӯбро ба бозӣ дарорад. фиристол ба дохили ҷаримагоҳ ва зарба бо сар хеле баланд. тӯб аз майдон берун шуд ва ин вазъият бидуни хавфу хатар пушти сар гардид. ҳарчи зудтар бозам хати дифои дастаи Хатлон мехоҳанд ки тӯбро ба хати ҳуҷум ирсол намоянд. Ҷамолиддин Зардиев партоф мекунад ба канор ва ҳамла идома меёбад. инҷо талош аз ҷониби Кароматулло Саидов буд ки бозам тӯб зада аз майдон берун карда шуд ва аут бозам ба нафи футболбозони Хатлон аст. акнун пас аз чанд ҳамла, анехтараш пас аз се ҳамла дар ҳуҷуми чаҳорум футболбозони Хатлон наздиктар гардиданд ба хати ҷаримагоҳи Барқчӣ. вале то ҳол онҳо наметавонанд дар хати ҳамла муваффақ бошанд. Кароматулло Саидов тӯбро аз даст медиҳад. бозам Шаҳром суръаташро баланд мекунад, вале дарвозабон Фатулло Бобоев аз мавқеи хеш берун омада. Манучер Сафаров аз канор агар ба тӯб мерасид пас хелеам имконияти хуб ба миён омаданаш аз эҳтимолият дур набуд. Оятулло Сафаров, Аҳмадҷон Абдуллоев, пас он бозам Оятулло, Саид Мухтор Азимов, Ваҳдат Ҳанонов аз ҷониби Мубин Эргашев дар бозиҳои гузашта. Ваҳдат Ҳанонов дар якчанд бозӣ ҳамчун ҳамлагар ба майдон оварда мешуд ва ҳатто дар хати нимуҳофиза низ ин футболбоз бозӣ мекард. аммо ин ҳама дидем ки то ҳол таи 8 давр ҳеҷ натиҷае надод ва дастаи Барқчӣ ба чизе нарасидааст то ҳол ба ҷуз аз як имтиёз ва ҳатто то даври ҳафтум ба дарвозаи рақибон гол назада буд дастаи Барқчӣ ки аввалин голҳои хешро дар дидор бо дастаи Куктош маҳз дар ҳамин варзишгоҳ футболбозони Барқчӣ тавониста буданд ки ба самар расонанд. тӯбазавд ба бозӣ дароварда мешавад ва дар ҷаримагоҳ аз по меафтад футболбози Барқчӣ. зарба ва хеле хавфнок, аммо Фатҳулло дарвозабони дастаи Хатлон тавонист ки ин вазъиятро бартараф намояд. мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳолати такрори ҳамин вазъият. хеле ҳам хавфнок буд, вале дарвозабон ин зарбаро тавонист ки бартараф намояд. бозам зарбаи кунҷӣ аст инҷо. бозингарони Барқчӣ хеле ҳам хуб талош карда истоданд таи 13 дақиқа, вале ин оғози дидор аст. Далер Ёдгоров, капитани даста, партофти ӯ ба ҷаримагоҳ ва инҷо қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. тӯб дар ихтиёри футболбозони Хатлон.
ваҳдат на мазарат ин ваҳдат набуд ва бозам акнун тӯбро қариб буд ки футболбозони Хатлон дар ихтиёр мегирифтанд. на Наимҷон Иброҳимзода, партофти ӯ ба Фатҳулло Бобоев. талошҳои футболбозони Хатлон, ҳолати офсайд. бале инҷо Отабек Каримов дар ҳолати офсайд қарор дошт ва ӯ пас аз партофти Худоидод Узоқов чун тӯбро дар ихтиёри хеш гирифт, довари канорӣ низ ишора кард ки ҳолати офсайд аст. бале дар ҳолати такрор мо ин чизро бозам тавонистем ки бори дигар мушоҳида намоем. рақобат дар марказ ва натиҷа аут ба нафи футболбозони Барқчӣ. дар мавсими имсола дар марҳилаи аввали мусобиқоти лигаи олии мамлакат дастаҳои Хатлон ва Барқчӣ бо ҳам як бозӣ баргузор карданд ки он дидор барои Хатлон бозии хонагӣ буд, аммо барои дастаи Барқчӣ чун бозӣ дар сафар буд ва ин даста хелеам мушкили зиёд дошт дар мавсими имсола, бозам мағлуб гардида буд. ин дар даври шашум буд ки дастаи Хатлон бо Барқчӣ рақобат карданд ва бо ҳисоби 1-0 дар он дидор футболбозони Хатлон тавониста буданд ки пирӯзӣ ба даст биёранд. Барқчӣ гуфтем ягона имтиёзро аз дастаи Регар ба даст овардааст дар бозии аввал ва бозиҳои баъдӣ ки Хуҷанд, Панчер, клуби марказии варзиши Артиш, Хатлон, Куктош, Истиқлол ва бозам Куктош таи 8 давр тавонистанд ки дастаи Барқчиро мағлуб намоянд. ва голҳое ки аз ҷониби футболбозони Барқчӣ ба самар расонида шудааст, танҳо ба тури дарвозаи Куктош 2 гол ва ба тури дарвозаи Барқчӣ 1 гол мебошад. дар 9 бозӣ аз ҷониби як даста танҳо 3 гол ба самар расонидан. ин воқеан ҳам як натиҷаи хеле бад аст ва футболбозони Барқчӣ акнун маҳз аз ҳамин дидор сар карда кӯшиш карда истодаанд ки ин натиҷаи бадро то ҷое беҳтару хубтар намоянд, аммо то дақиқаи 16 бубинед ки дар варзишгоҳи хонагии хеш дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор барои футболбозони Барқчӣ чизе даст намедиҳад. аут ба нафи футболбозони Барқчӣ аст. инҷо Аҳмадҷон Абдуллоев иштибоҳ кард ва тӯбро ба ҳамдастааш расонида натавонист ва партофти Наимҷон Иброҳимзода ҷониби дарвозааш буд ки андаке хавфнок буд ин ҳолат. иштибоҳ дар маркази майдон ва тӯбрабоӣ дар иҷрои футболбозони Хатлон. ҳамла оғоз карда мешавад ва бубинед ки чӣ гуна хуб бозӣ мекунад Худоидод Узоқов, аммо Саид Мухтор Азимов тӯбро дар ихтиёри хеш гирифт. Манучер Сафаров партофт бозам ба самти Шаҳром Самиев. Манучер аллакай омодааст ки тӯбро қабул намояд ва ҳамзамон дар ин вазъият Абдулмумин Забиров, аммо бенатиҷа бозам ба анҷом мерасад ҳамлаи навбатии дастаи Барқчӣ. Манучер Сафаров, Шаҳром Самиев, Абдулмумин Забиров хеле ҳам фишору баланд карда истоданд дар хати ҳамла ба самти футболбозони Хатлон аз ҷониби дастаи Барқчӣ, аммо бозам бесамар аст ин ҳама ҳаракатҳо. Маҳмадзарифи Абдураҳим аз по меафтад ва қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар ҳамин ҳолат. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳолати такрор. бале инҷо қоидаи бозиро вайрон кард Кароматулло Саидов. Маҳмадзариф Оятулло Сафаров партофт ба Канор. Саид Мухтор пас аз паси Оятулло тӯбро қабул кард. бозам партофти тӯлонӣ ба Канор ва тӯб аз майдон берун мешавад. шумораи 6
муҳаммад зарифи абдураҳим суръаташро андаке баланд кард, аммо партофте ки аз ҷониби Саидмухтор Азимов анҷом дода шуда буд хеле суръати баланд дошт ва хеле ноаниқ низ буд. инҷо футболбози дастаи барқчӣ дар хати офсайд қарор мегирад ва довари канорӣ ин чизро тасдиқ кард. ҳусейн нурматов партофт кард ба пеш ва инҷо ҳуҷум аз ҷониби Далер Ёдгоров метавонист идома дода шавад, аммо тӯбзада аз майдон берун карда шуд. ҳусейн нурматов аз канори майдон омода аст ки тӯбро аз аут ба бозӣ зарурад. ҳамлаи навбатии дастаи барқчӣ ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. Манучер Сафаров талош мекунад, вале пас аз оне ки Манучер тӯбро ба маркази ҷаримагоҳ ҳаво дод, касе набуд ки аз ҳамдастҳояш ки ба ӯ кӯмак намояд. Аҳмадҷон Абдуллоев тӯбро аз даст медиҳад ва инҷо зарба аст ё партоф, танҳо ба худи ҳусейн Нурматов маълум аст ин чиз. рақобат дар маркази майдон ва қоидаи бозӣ вайрон шуд. аз ҷониби бозингарони мизбон таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳолати такрори ҳамин вазъият ки бар муқобили Ҷамолиддин Зардиев қоидаи бозиро вайрон карданд футболбозони барқчӣ. ва бояд ки аз рӯи қоида тӯ ба бозӣ дароварда шавад. довари марказ маҳз ба ҳамин чиз ишора мекунад. Абдурашид Муродов ва яке аз ҳуҷумҳои хавфноки дастаи Хатлонро мебинем. Партоф ба дохили ҷаримагоҳ, имконият барои анҷом додани зарба. На, зарба анҷом дода намешавад, чун андаке дуртар буд ин партофт аз хати дарвоза ва дар ин ҳолат Худоидод Узоқов бо сар тӯбро қабул кард ки бенатиҷа ҳамла хотима ёфт. бозам кӯшишҳои навбатӣ. ҳусейн Нурматов, Оятулло Сафаров. танҳо як роҳ буд ва он ҳам тӯбро зада аз майдон берун кардан. Оятулло Сафаров маҳз ҳамин корро кард. аллакай дақиқаи 21 дидор паси саргашта истодааст ва то ҳол ҳисоб 0-0 аст. метавонад инҷо ҳуҷуми бо суръат аз ҷониби футболбозони барқчӣ созмон дода шавад. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале қоидаи бозӣ бар муқобили Манучер Сафаров вайрон карда шуд аз ҷониби бозингари дастаи Хатлон. мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳолати такрор. Манучер Сафаров талош кард ки ба Шаҳром Самиев партоф намояд, аммо бозам тӯб то ба Шаҳром рафта намерасад. Оятулло Сафаров, Ваҳдат Ҳанонов, Шорух Қирғизбоев. зарбаи Шорух ва як партофти хеле хуб бо сар. Шаҳром Самиев агар тӯбро дар майдон нигоҳ дошта тавонад, на наметавонад ӯ тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. талоши футболбозони Хатлон, партофт, аммо ҳолати офсайд. бале инҷо ҳамлагари дастаи Хатлон дар хати офсайд қарор дошт. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳолати такрор. 100% инҷо ҳолати офсайд буд ва бозингарони барқчӣ бозам талош мекунанд ки акнун аз маркази майдон ба ҳамла бигзаранд. шумораи 7 Абдулмумин Забиров иштибоҳан тӯбро аз даст дод ва рафти бозӣ дастаи Хатлон дақиқа ба дақиқа беҳтар гашта истодааст. аз рӯи радабандӣ бубинед ки ин даста чӣ гуна хуб бозӣ карда истодааст ки
5-2-3 аст тарзи радабандии дастаи Хатлон ва инҷо яке аз футболбозони дастаи Хатлон ҷароҳат мебардорад. чунон ба назар мерасад ки бозигари ин даста бидуни кӯмаки табиб наметавонад ки ба по бархезад. ва дӯстони азиз, таваҷҷӯҳ мекунем ба ҷадвали умумии лигаи олии мамлакат ки гуфтем Истиқлол бо Хуҷанд дар садр ҳастанд ва аллакай аз дигар дастаҳо ҷудо шуданд. бигӯем ҳам хато намекунем, чунки 17 имтиёзӣ доранд ин ду даста дар ин даврҳое ки паси сар гардид. дастаи Хуҷанд дар 8 бозӣ 17 имтиёз ба даст овардааст ва дастаи Истиқлол бошад дар 7 дидор 17 имтиёзро ба даст оварда ва як бозӣ бо дастаи клуби марказии варзиши артиш Помир бояд анҷом диҳад дастаи Истиқлол. ва пас аз Хуҷанд, пас аз Истиқлолу Хуҷанд аниқтараш дастаи Хатлон гуфтем бо 13 имтиёз қарор дорад ва ин даста дар мавсими имсола дар 8 дидор 4 пирӯзӣ ба даст овардааст ки бо ин нишон дод яке аз беҳтарин дастаҳои лигаи олӣ дар 8 даври паси саргарида дар мавсими имсола ба ҳисоб меравад. талоши навбатии футболбозони Хатлон бозам бенатиҷа. пас аз Хатлон дастаи Кӯктош қарор дорад бо 12 имтиёз. клуби марказии варзиш бошад, варзиши артиш бошад 10 имтиёз дорад ва дар зинаи панҷуми ҷадвал аст. ҳамлаи навбатии дастаи Барқчӣ бартараф мешавад бозам ин ҳолат ва Регарта Даз дар зинаи шашум аст бо 8 имтиёз. Панчер ва Барқчӣ зинаҳои баъдиро, зинаҳои ҳафтум ва ҳаштумро ба худ касб карданд. бозам яке аз футболбозони дигари дастаи Хатлон аз по меафтад наздик ба хати ҷаримагоҳи дастаи худ ва таваҷҷӯҳ ба ҳамин ҳолат аст ки як лаҳзаи андаке баҳсбарангез низ ҳаст. Далер Ёдгоров дар ин вазъият як зарба зад ба пои Самандар Шарипов ба пои муҳофизатгари дастаи Хатлон ва Самандар ҷароҳат бардошта. гуфтем ки Панчер дар зинаи ҳафтум аст. Барқчӣ бошад дар зинаи ҳаштум. дастаи Панчер бо 6 имтиёз қарор дорад дар ин мавқеъ, яъне дар мавқеи ҳафтум. ва тасаввур кунед дӯстони азиз ки Панчер дар 8 давр танҳо як пирӯзӣ ба даст овардааст, вале 6 имтиёз дорад. 3 бозии дигар бо ҳисоби мусови хотима ёфта ва дар 4 бозӣ бошад мағлуб гардидааст дастаи Панчер. аммо бозам гап сари дастаи Барқчӣ меравад ки ин даста то ҳол ягон ғалаба надорад дар мусобиқот ва бо як имтиёз аллакай борҳо шуд ки қайд мекунем дар мавқеи поёнтарини ҷадвал қарор дорад. дар тахонаи ҷадвал ҳам бигӯем хато намекунем ва агар бо ҳамин натиҷа ин даста бозам идома диҳад мавсимро ва эҳтимолияти зиёд аст ки дастаи Барқчӣ агар рафти бозии ин даста тағйир наёбад, натиҷаҳо тағйир наёбанд ва дар тахонаи ҷадвал боқӣ монад, пас ба лига якум мегузарад дар мавсими оянда дастаи Барқчӣ. аммо танҳо марҳилаи аввали мусобиқоти лигаи олӣ буд ки ба анҷом расид ва ҳамоно дар пеш ду марҳилаи дигар ҳаст, марҳилаи дуввум ва саввум. бозам имконият аст барои футболбозони Барқчӣ ки натиҷаҳои худро хубтар намоянд ва гарчанде ки ин даста қодир набошад барои он ки то ба мавқеъҳои аввал ва дуюм роҳхат бигирад, аммо метавонад ки ҳатто то ба мавқеи панҷум ё ин ки чаҳорум низ дар ин ду марҳилаи дигар роҳ ёбад, агар бозиҳоро тағйир диҳад ва ба тарзи дигар бозӣ намояд, ё ин ки натиҷаро дар ҳар дидори баъдӣ ба даст биёрад. зеро ки дастаҳои дигар низ ҳар давр талош мекунанд ки имтиёз ба даст биёранд. аз ҷумла дастаи Кӯктошро месазад қайд кунем ки дар бозии гузашта бо Барқчӣ дар хонаи худ Кӯктош тавонист ки бо ҳисоби 1-0 Барқчиро шикаст бидиҳад. умуман дастаи Кӯктош ду маротиба дастаи Барқчиро дар мавсими имсола мағлуб намуд. бозии аввал дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор буд ки хеле ҳам бозии ҷолиб буд. он дидор бо ҳисоби 3-2 ба нафи дастаи
Куктош хотима ёфта буд ва бозии дуюм ки дар хонаи Куктош буд бозам бо ҳисоби 1-0 ба нафи дастаи Куктош ва Барқчӣ акнун бо чунин натиҷаҳои бад бозам мавсимро идома дода истодааст. Инҷо бошад футболбози дигар бозам ҷароҳат мебардорад ва агар иштибоҳ накунам ин Кароматло Саидов шумораи 77 аст ки аз по ҳафти даст аз ҳайати дастаи Хатлон. фишори бозингарони Барқчӣ ба назар мерасад. Рақобат дар маркази майдон ва акнун тоҷои бартараф карда мешавад ин ҳолат. бо даст бозӣ кард бозингари дастаи Барқчӣ Муҳаммад Зарифи Абдураҳим мазарат ва вазъияти стандартӣ барои шогирдони Меҳроб Заҳурбеков. Манучер Сафаров инҷо ба танҳоӣ дар хати дифоъ ё ин ки дар ҳамчун девори сунъӣ қарор мегирад. ирсоли тӯб ба дохили ҷарима гов ва як расиш буд инҷо ба сари Парвиз Ахунов пас аз партофти Наимҷон Иброҳимзода, аммо Шорух Қирғизбоев аввалин шуда тӯбро дошта гирифт ва нагузошт ки вориди тури дарвозааш гардад. ҳамлаи навбатии дастаи Хатлон Ваҳдат Ҳаннонов бартараф кард ҳуҷуми дастаи рақибро ва ирсоли навбатӣ бозам ба дохили ҷаримагоҳ Шорух тӯбро дошта гирифт, аммо қоидаи бозӣ андаке вайрон карда мешавад дар ин вазъият аз ҷониби Мухтор Ортиқов. акнун Шорух дигар бора тӯбро ба бозӣ хоҳад даровард. Шаҳром хеле хуб тӯбро қабул кард, аммо натавонист ки ҳаракатҳои хешро идома бидиҳад, чун як лағжиш буд дар пои ӯ ва бозам дар маркази майдон бозингари дигари дастаи Хатлон аз по ҳафтида аст. қоидаи бозӣ ҳамзамон вайрон карда мешавад бар муқобили бозингари дастаи Барқчӣ. Инҷо бошад қоидаи бозиро Ҷамолиддин Зардиев вайрон кард. ва мутаваҷҷеҳ мешавем акнун ба ҳолати такрор ки чӣ гуна вайрон шуд қоидаи бозӣ. аллакай бештар аз ним соат аз вақти асосии дидор паси сар гардид, вале то ҳол ҳисоб кушода нашудааст. ҳамон ҳисоб 0-0 ва қоида вайронкунӣ аз ҷониби бозингарони дастаи Барқчӣ бештар ба назар мерасад. дастаи Хатлон натиҷаҳояш начандон бад аст. дар мавсими имсола гуфтем 4 пирӯзӣ дорад, 1 мусовӣ ва 3 бозии дигар бо ҳисоби анехталаш ба нафи рақибони дастаи Хатлон хотима ёфта. бозам таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамон ҳолате ки қоидаи бозӣ вайрон гардид. бале инҷо қоидаи вайронкунӣ аз ҷониби Ҷамолиддин Зардиев буд ва дар умум агар таваҷҷӯҳ кунем ба натиҷаи голҳои дастаи Хатлон, ин даста 11 тӯб ба дарвозаи ҳарифон зада ва танҳо 9 гол ба тури дарвозаи хеш сар додааст. дастаи Барқчӣ бошад 3 гол ба дарвозаи рақибон зада ва гуфтем ки голҳоро ба дарвозаи кадом дастаҳо, аниқтараш ба дарвозаи Куктош 2 гол ва ба дарвозаи Истиқлол 1 голи дигар ворид карда ва 11 гол ба тури дарвозаи хеш сар додааст. дар чемпионати мамлакат дастае ки аз ҳама натиҷаи беҳтарин дорад, ин бозам дастаи Истиқлол воқеъ мемонад.
ки дар 8 давр ки паси сар шуда дастаи Истиқлол ҳамону 7 бозӣ баргузор кардааст ва 5 пирӯзӣ дорад, 2 мусовӣ ва то ҳол ягон бохт ба қайд гирифта нашудааст дар бозиҳои дастаи Истиқлол. инҷо ҳамлагари дастаи Барқчӣ ҷароҳат мебардорад Аҳмадҷон Абдуллоев, шумораи 10 ва ӯ дигар шояд ки бозиро идома дода натавонад. Футболбозони ин даста ӯро аз майдон берун мекунанд дар дақиқаи 34-уми дидор ва маҳз дар ҳамин ҳолат бозам ҳамон ҳолате пешназар меояд ки Ҷамолиддин Зардиев қоидаи бозиро вайрон карда буд бар муқобили ин футболбоз ки акнун ҷароҳаташ хеле сангин ба назар мерасад. ин футболбозро ба пуррагӣ аз майдон акнун берун мекунанд табибони даста, чун дигар наметавонад бозиро идома диҳад. ва бозигари дигар аллакай омодааст дар ҳайати дастаи Барқчӣ ки дар мавқеи Аҳмадҷон Абдуллоев ба майдон ояд. Бозам таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамон ҳолати такрори қоидаи бозӣ вайрон шуда. шумораи 11 Шервонӣ Мабадшоев омодагӣ гирифта истодааст баъди баромадан ба майдон ва дар ин замон футболбозони Барқчӣ бошанд, кӯшиш мекунанд ки ба ҳамла бигзаранд. Саид Мухторазимов, Далер Ёдгоров хеле олӣ бозӣ мекунад ва аз ду нафар мегузарад партофтиу ба Шаҳром Самиев. Шаҳром ҳуҷумро идома медиҳад, ирсоли ӯ ба дохили ҷарима гоҳ. На, тӯб аз майдон берун мешавад. Шервонӣ Мабадшоев ба майдон меояд ва ӯ акнун дар мавқеи Аҳмадҷон Адҳамҷон Абдуллоев бозиро идома медиҳад. қоидаи бозӣ бозам дар маркази майдон ин навбат бар муқобили Саид Мухторазимов вайрон шуд ва қоидаи бозиро Отабек Каримов вайрон кард. дӯстони азиз, ва корти зард ба Отабек нишон дода мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳолати такрор. хатарнок бозӣ кард Отабек Каримов дар маркази майдон бар муқобили Саид Мухторазимов ва тағйироти иҷборӣ дар ҳайати дастаи Барқчӣ аллакай ба миён омад. партофт ба дохили ҷаримагоҳ ки бозам бенатиҷа ба анҷом мерасад. муҳофизатгари дастаи Хатлон бояд ки тӯбро ба бозӣ зарурад. На, дарвозабон Фатҳулло Бобоев омодагӣ мегирад ва зарбаи ӯ дар маркази майдон тӯбро дар ихтиёри хеш гирифтан бозигарони Хатлон, аммо на, партофт ба хати ҳуҷум буд аз ҷониби Шервонӣ Мабадшоев ба самти Шаҳром Самиев ва гузариши хеле амолии Шаҳром ба ҷаримагоҳ ворид мегардад. ӯ тӯбзада аз майдон берун карда мешавад аз ҷониби Кароматулло Саидов. ва сеюмин зарбаи кунҷӣ дар дидори имрӯза бозам ба нафи шогирдони Мубин Эргашев. таваҷҷӯҳ мекунем ба вазъияти стандартие ки акнун ба миён омадааст. Далер Ёдгоров бозам аз канор, ирсоли ӯ начандон хуб буд, бартараф карда мешавад. ва иштибоҳ аз ҷониби Саид Мухторазимов содир карда шуд. бигӯем ҳам хато намекунем ки тӯб аз майдон берун шуд.
наимҷон иброҳимзода сол ба канор ба самти ҷаримагоҳи дастаи барқчӣ ва ҳамлагари хатлон Парвиз Ахунов дар ин вазъият натавонист ки хуб ҳаракат намояд ва аз по афтид, вагарна имконияти идома додани хеле хуб буд барои ҳуҷуми босурат аз ҷониби дастаи хатлон. қоидаи бозӣ вайрон мешавад аз ҷониби мизбонон. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳолати такрор. Саид Мухтор Азимов қоидаи бозиро вайрон кард ва талоши навбати футболбозони хатлон. Ва бубинед ки акнун дар ин вазъият Ҳусейн тавонист ки аввалин шуда ба тӯб расад ва ӯ тӯбро партофт кард ба Далер Ёдгоров. Рақобат дар маркази майдон. Холмурод Назаров тавонист ки ин вазъиятро бартараф намояд. Муҳаммад Зарифи Абдураҳим бозам иштибоҳан тӯбро аз майдон зада берун кард ва аут ба нафи бозингарони хатлон. дақиқаи 40 дидор паси сар шуда истодааст. бештар аз 5 дақиқаи дигар дар қисмати аввал барои дастаҳо имконият аст баҳри рақобат намудан. инҷо бозам қоидаи бозӣ вайрон шуд ва футболбозони хатлон мехостанд ки аз вазъияти стандартӣ ҳуҷуми хеле хавфнокро оғоз намоянд ва баъдан шумораи 44 Холмурод Назаров низ як зарба анҷом дод ки пас аз ишораҳои довар мо фаҳмидем ки тӯб ба дасти Абдулмумин Забиров бархӯрдааст ва вазъияти стандартӣ бозам барои шогирдони Меҳроб Заҳурбеков имконияти хеле хуб аст дӯстони азиз аз ин мавқеъ ва бубинед ки 6 тан аз бозингарони хатлон дар ҷаримагоҳи барқчӣ қарор доранд ва тӯб ба дасти футболбози хатлон бархӯрд. Бале дар ин вазъият Мухтор Ортиқов бозингари дастаи хатлон талош кард ки тӯбро дар ихтиёри хеш бигирад, вале тӯб ба дасти ӯ бархӯрд. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳолати такрори ҳамин вазъият боз ҳам. бале тӯб ба дасти ӯ бархӯрд ва рақобат дар нимаи майдони хатлон. қоидаи бозӣ вайрон мешавад хеле дағалона аз ҷониби шумораи 22 Отабек Каримов ва таваҷҷӯҳ мекунем акнун ки довар ба чӣ қарор меояд, чун агар иштибоҳ накунам Отабек Каримов як корти зард дорад ва бубинед ки ӯ довари марказро дошта истодааст то ин ки корти зарди дуюмро барои ӯ нишон надиҳад. Абдурашид Муродов довари марказ, доваре ки аз шаҳри Турсунзода аст, инҷо бояд ки ба қарори дуруст биёяд. эътирозҳои футболбози хатлонӣ ҳамоно идома дошт ва корти сурх акнун дӯстони азиз ба бозингари футболбози хатлон Отабек Каримов нишон дода мешавад пас аз корти зарди дуюм ва танҳо дар ҳолати такрор мо мутаваҷҷеҳ мешавем ки ин корти зард арзанда буд ё на. бале 100% арзандаи корти зард буд ин амале ки аз ҷониби Отабек анҷом дода шуд, аз ҷониби Отабек Каримов бар муқобили Саид Мухтор Азимов. дӯстони азиз, акнун футболбозони хатлон як нафар камтар рақобатро идома хоҳанд дод ки ин барояшон бозам мушкилиро бештар хоҳад кард. дар рафти дидори имрӯза партофти Далер Ёдгоров ба ҷаримагоҳ Фатҳулло дарвозабони дастаи хатлони бохтар тавонист ки тӯбро дошта бигирад.
наимҷон иброҳимзода иштибоҳ кард ва акнун Шервонӣ Мамадшоев ҳуҷумро идома медиҳад. Шервонӣ аз по меафтад ва қоидаи бозӣ вайрон шуд. Бале, қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад дар ҳамин вазъияте ки ҳуҷуми дастаи барқчӣ аз ҷониби Шервонӣ Мамадшоев идома дода мешуд. ёдовар мешавем дӯстони азиз ки Шервонӣ Мамадшоев дар мавқеи Адҳамҷон Абдуллоев ки ҷароҳат бардошта буд бозиро идома дода истодааст ва акнун аз вазъияти стандартӣ хеле ҳам имконияти хуб ба миён меояд барои шогирдони Мубин Эргашев. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин ҳолат. Далер Ёдгоров назди туп қарор дорад. партофти ҳавоии ӯ ба дохили ҷарима гӯ имконият буд барои анҷом додани зарба ва зарба низ зада мешавад. дарвозабон ой чӣ гуна вазъияти хавфнок. Фадлулло Бобоев тавонист ки дасташро аз гол наҷот диҳад дар дақиқаҳои охири қисмати аввал. аллакай то ҷое бартараф гардид хавфу хатар, чун туп ба аут равон карда мешавад. тупрабоӣ дар иҷрои футболбозони Хатлон ва метавонанд онҳо ба ҳамла бигзаранд. як бора партофт аз ҷониби Кароматулло Саидов буд ба самти Парвизахонов ки бенатиҷа ин вазъият ба анҷом расид. Шаҳром Самиев аз по афтид ва натавонист ки тупро дар майдон нигоҳ дорад. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамин зарба. хеле ҳам хавфнок буд ин зарба ва бо суръати баланд низ буд. бигӯям иштибоҳ намекунем, аммо дарвозабон хеле ҳам маҳорати волон аз худ нишон дод ва тавонист ки бартараф намояд зарбаи задаи футболбози дастаи барқчиро. далер Ёдгоров аз канор гузариши ӯ ва бозам қоидаи бозӣ вайрон мешавад. на далер аз по афтид, аммо довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. 20 сонияи дигар то хотимаи вақти асосии қисмати аввал. дақиқаи 45 низ ба анҷом мерасад. ҳисоб ҳамону 0-0 аст. 3 дақиқа аз ҷониби довари марказ Абдурашид Муродов ба вақти асосии нимаи аввал илова карда мешавад ва дар ин 3 дақиқа футболбозони барқчӣ имконияти хеле хуб доранд ки пешсаф гарданд. ҳуҷум ҳамоно идома меёбад. имконият аст бозам барои партофт кардан ба дохили ҷаримагоҳ. Муҳаммад Зарифи Абдураҳим партофти ӯ ва метавон зарба зад. Шаҳром Самиев тупро аз даст медиҳад. Оятулло Сафаров, Ваҳдат Ҳанонов, Парвиз Ахунов инҷо талош кард то ин ки андаке фишор биёрад, вале натавонист. мехтараш муваффақ нагардид ва қоидаи бозӣ акнун вайрон мешавад аз ҷониби Шаҳром Самиев. 1 дақиқа аз вақти иловагӣ паси сар мегардад ва партофт ба хати ҳамлаи дастаи Хатлон аст. аз по меафтад инҷо бозам Ҷамолиддин Зардиев дар маркази майдон, аммо довар ишора накард ки қоидаи бозӣ вайрон шудааст ё на ва футболбозони барқчӣ бозам бозиро идома доданд. инҷо бошад акнун бозам футболбозони Хатлон кӯшиш мекунанд ки дар дақиқаҳои иловагӣ ба ҳамла бигзаранд, гарчанде ки 1 нафар камтар ҳастанд онҳо, аммо аз як тараф бозии фаъоли дастаи барқчӣ, аз тарафи дигар 1 нафар камтар будани футболбозони Хатлон инҷо имкониятҳои бозингарони дастаи Хатлонро камтар мекунад. туп аз майдон берун мешавад акнун ин вазъият. дар ин вазъият ва футболбозони барқчӣ Оятулло Сафаров партофти ӯ ба марказ, ирсоли хеле хуб ба самти Шервонӣ Мамадшоев, аммо Шервонӣ натавонист ки тӯбро дуруст қабул намояд. иштибоҳ дар маркази майдон аст аз ҷониби Парвиз Ахунов. ӯ натавонист ки тӯбро дуруст ба ҳамдастааш ҳаво диҳад. камтар аз 1 дақиқаи дигар то хотимаи вақти иловагӣ ва таваҷҷӯҳ мекунем акнун ба ҳамин чанд сонияи боқӣ монда.
دوستان عزیز یادآور میشویم که یک تغییرات در قسمت اول در هیئت دسته برقچی بود که ادهم جون عبداللهیف جراحت برداشت و شیروانی مبادشویف در موقع او به میدان آمد. همچنین یک کارت سرخ در هیئت دسته خطلون بود که با سبب دو کارت زرد گرفتن اوتابک کریموف شماره 22 دسته خطلون با کارت سرخ جزا داده شد و از میدان بیرون کرده شد و در قسمت اول به جز از این دو رویداد همچنین یک ضربه خیلی خوفناک و یک دو هجوم دیگر با حالتهای خیلی هم خوفناک از جانب فوتبال بازونی برقچی بود و در نزد دروازه شاروخ قرغیزبویف ما یگان خیلی حالت خوفناک رو دیده نتوانستیم. صدای که داور بلند گردید و قسمت اول با حساب 0-0 خاتمه می‌یابد. اینجا ما امکان داریم که وضعیت‌های خوفناک رو دوستان عزیز مشاهده نماییم در حالت تکرار. و متوجه میشویم با حرکت جالبی که از جانب کاپیتان دسته برقچی دلیر یادگاروف بود و حالتایی که خود بازی ویران میشد، جراحت میبرداشتن فوتبال بازون خیلی زیاد به نظر رسید در قسمت اول این خود ویران کنی ها از جانب هر دو دسته، خاصتا از جانب دسته برقچی. این بود اون حالتی که ادهم جون عبداللهیف خود جراحت وزنی برداشت و دیگر نتوانست که رقابت روی ادامه دهد. در این حالت جمالالدین زردیف خود بازی رو ویران کرده بود و پس اون یک وضعیت دیگری که خیلی موافق بود برای فوتبال بازونی خطلون. باز هم همون حالتی که ادهم جراحت میبردارد برای ما و شما نشان داده می شود و این یکی از رویدادهای اساسی در قسمت اول بود در دیداری امروزه. اینجا یک تلاش دیگر بود از جانب مختار ارتیقف ولی تو به دستی او برخورد و هجوم دسته خطلون قطع گردید. توجه میکنیم با اون حالتی که قاعده بازی رو محض در همین حالت اوتابک کریموف ویران کرد و او با کارت سرخ جزا داده شد از جانب داور. پس اون شیروانی مبادشویف، پس اون ضربه خیلی هم قوی و هنرنمای فتح‌الله بابایف دروازه‌بان دسته خطلون که ضربه خیلی خوفناکی عبدالمومن زبیرف رو برطرف کرد برای ما و شما نشان داده می شود. و دوستان عزیز از نزد اکران‌های خویش دور نروید. پس از چند لحظه برمیگردیم به قسمت دومی دیداری رقابتی دسته ها.